ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Хонатиҷа, мардуми ютуб, мардуми сарбаранди тоҷик. имрӯз 10 феврали соли 2025 шумо дар канали Хонатиҷа ҳастед. барои реклама ҳатман муроҷиат мекунем. замин, мошин, хона, квартира чизе боша роҳӣ кунед, наворои баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. мақсад тамошобинои Хонатиҷа хела бисёр ҳастанд. шумораи хонахаро дар канали мо бисёр ҳастаи. хонаҳотон роҳӣ кунед, дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем, савдо карда битем. дӯстони азиз, навори беҳтарин шид 8-9 та хона мондем. нархҳои арзон ҳам ҳастай, заминҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай, квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай, хонаҳои назди ҳавлигӣ ҳам ҳастай. фақат дӯстон навора то охир тамошо кунед. адресҳоро бо диққат гӯш кунед ки мақсад Хонатиҷа шумода чиро реклама мекунад. дар рафти тамошои навор лайкора монен, дар канал подписатсия кунед. ман навора сар мекунам, то охир тамошо кунед дӯстон азиз. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар. 2 хона мега 56 метри квадратӣ, 4 этажа дар 1 этаж қарор дорад. хуб, нархша мега 480 000 сомон мегем, боз муомилаш мекунем. рақамҳои ахираш 499 дастӣ ёки 482 ватсап дорад. обсветш мега пастаяни ҳуҷҷатҳо 100%. бания ва ҳоҷатхона ҷудо ҳай. мактаб наздикишта, масҷид, аптека, бозори корвон наздикишта мега. ба ҳама чизи чораш ғайр аз ҷогаи хоб тақаллу косама мегирам. ҳасталиш меиста. ремонти замонавӣ чиғеле ки дар видео дидесен дӯстон азиз. хонара бо кирпичи пухта сохта шудагӣ. дом 4 этажа мебошад. хонаи ма бошад дар 1 этажа. маълумоти пра дӯстон занг бизанен. рости ҳар як навора 2 соат 3 соат вақт сарф мекунем, навор мекунем. мақсад баъзе нафаро ҳастанд ранги ҳами акамон ки хона роҳӣ мекунанд. ино иншоалло ба медан ки хонаҳомон савдо мешавад. ба ҳамин хотир дӯстон рафти тамошои навор лайкора бизанен, дар канал подписатсия кунен, фақат дастгирӣ кунен. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Русия, Горкова 7, станция Максима мега. квартира 36, 3 комната, 60 метри квадратӣ, 3,500,000 рубли русӣ мега. 5 этажа дар 1 этаж қарор дорад. рақамҳои ватсап ҳардуша мондем. маълумоти пра дӯстон худотон бо занг бизанен, бигирен шава. касоне ки аз ҳами территория хонахар ҳастен ва хоҳиш карден ина наворш кардем да ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат кунем, бигирен. нашод масъалаи алиши вариантҳо ҳичи нагуфтиян, кредит метиян наметиян, ҳичи нагуфтиян. худотон боз пурсон шен. чизе ки мо да адрес роҳӣ мекунанд дӯстон, мо навор мекунем. рафти наворда адресҳоро пра мехонем. маълумотҳои мондагӣ асталниша аз соҳибхонаҳо пурсон шен. баъдан нашоти нархи навои хонаҳо мода занг назанен. мегзарем ба сеюмин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ роҳӣ карданд ки 8 сотих замин, ноҳияи Данғара, маҳаллаи деҳаи Ҷартепа. хуб, нархи замин 62 000 сомон. рақамҳои дастӣ ватсапшо мондем, занг бизанен. документ дора, об, свет дора. ҳамсояҳо зиндагӣ мекунанд. битонаш 3 дар хона ҳастай. магазинам қарибиштай мега. маълумоти пра и тарафда ҳамсояҳо зиндагӣ доранд дӯстон. худотон боз занг бизанен. ҳамин замин маъқул боша агар бигирен ша. 8 сотих замин, боз битону рехтагӣ, 62 000 сомонӣ. лайкора монен, подписатсия кунен, подписатсия. вақти ман навор карде шумода смс меравад дӯстон. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Гулханӣ, назди қалъа, дар дачаҳош ҷойгир аст мега. 4 хона, масоҳати 7 сотих замин, нарх 170 000 сомон. рақамҳои ватсап ахираш 0044. 4 хона, 2 тош,
ремонти миёна 2 тайга бетонаш рехтагӣ бо савдо ҳам мешава. ватсап номероша мондем. маълумоти пурраша дӯстон занг занен. калидор, кухнӣ, ошхона, анҷомхона, дарвоза часпондагӣ, гирди хона маҳкам кардагӣ, кредит намешава, ҳуҷҷат, сертификат, техпаспорт дора. хоб наздикиша мега ресторани шоми қалъа ҳастай. хулас дӯстон адресҳои пурраша хоҳед агар рақамҳои 0044 ватсапай занг бизанен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ ноҳияи дӯстӣ деҳаи отинок совхози Москва. 5 хона масоҳати 8 сотих об качайка дорад. мега качат мақсад дорад. 5 дар хонаи дигар фундаментош рехтагӣ, гирдаш маҳкам. нарх 400,000 сомонӣ. муомилаи соз дора. ҳуҷҷатҳо 100%. рақамҳои 44-43 ватсап. хоб 2 хонаш дар дора, 2 хонаш тиреза пластик дора, 1 хонаш тиреза тахтагия мега, 2 хонаш дари простои саюзӣ дорад. хоб маълумоти бештарша дӯстон занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. 400,000 сомонӣ. место очень хорошее место мега. хулас ҷои зурай, каси успед кард ошир шава. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. 2 ҳуҷрага масоҳати 5 сотих замин. нарх 150,000 сомонӣ. 3 то рақами дастӣ мондагиянд. маълумоти пурра занг занен. баъд аз таксиҳои хуҷанд мега пеш аз кӯли Душанбе маҳаллаи Бакавули нав. аз роҳи калон 1 километр то дуруни хонаям мега. раҳш асфалт. маҳаллаи аҳолинишинӣ мақсад пешина. мактаб об свет дора. фавран фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳо ҳастай. 2 подвал, 2 хонаш нопӯшонда, 5 сотих замин. илтимос конкретни харидоро занг бизанед. маълумоти пурраша аз соҳибошон бигирен дӯстон. 3 рақами дастӣ мондан. маслиҳат карда бихарен. ҳамин ҳолат ҳамин состоянӣ 150,000 сомонӣ мега. занг бизанен, муомила кунен, маъқул боша бигиренша. мегзарем ба ҳафтумин участкаи фурӯшӣ. участкаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб болои қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор. замин ҳуҷҷат дора. 5 сотих бетонош рехтагӣ барои 2 хонара. 2 хонаи 5/4. калидор 2.5 рехтагиай. нарх 40,000 сомонӣ. наличи сум дар корай алиш намешава. срочна ба суми зинда 40,000 сомонӣ. деҳаи обод шидасай дӯстон. мақсад деҳара худам конкретни мешносам. ин тарафҳо бисёр мерем дӯстони азиз. мақсад дар ин деҳа ов гузарондан, ҳоли ҳуй накардиянд. неки светошон дар наздикии ҳами территория 1-2 завод ҳастай. аз ҳисоби ҳамун завод светошон иҷода дӯстон кам мемра. мақсад лимит нестай. 40,000 сум мега барои 2 хонаи 5/4 бетон рехтагӣ. маълумоти пурра дӯстон занг бизанен. тамошои навор. баъд аз тамошои навор дӯстон лайкора бизанен, подписатсия кунен. ҳамин чизе боша ранги ҳам якҳо видеонавор ка роҳӣ кунен. дар канали хонатеҷе Саудо ТВ, TikTok, Instagram рекламаш кунем. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Ҳисор, деҳаи Ҳамдилон. 7 сотих замин бо 1 дархона. нарх 420,000 сомонӣ. назди трассаи Калонда қарор дорад. масоҳати 7 сотих замин дӯстон. нигоҳ кунед ака. хоб бо 1 дархона ва амборхона. оби равон дорад. водопровод дорад. аптека, магазин, беморхона, заправка, масҷид, мактаб наздикишта ҳастай. хелае ки дӯстон просто хона обод нестая, не ки гирду атроф беҳадди бад ободае.
назитраса. мақсад 7 сотихш агар ами 1 сотихшам бигирен ягон автомойка кунен беҳтарин мешавад. боз ягон чӣ меган устухона мекунен хеле шам зур мешавад. ягон мағоза мекушен хеле шам зур мешавад. боз як дисе хонаак мекунен зиндагиро сар мекунен. 420 гуфтан хати бо арзон мекунанд. занг занен рақамҳои дастӣ WhatsApp мондем. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯше ки дар ноҳияи Восе қарор дорад. хонаи фурӯше ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Восе деҳаи Дуржин соседи Ибрат агар ки бидонем бачаҳо азиз и дар наздикии Восе аи. хоб об свет дора 270,000 сомон нархш. 3 дар хона 4 сотих замин дорад. рақамҳои дастӣ мондем. занг бизанен масъя кунен. хона дар назди мактаби Дуржин мега. магазин масҷид ҳастай. дарахтҳои мевадиҳанда дора. ҷои обудай. 3 хона хоб 4 сотих. 3 дар хонаи 3 ба 5 кухни баня ҳоҷатхона калидор ҳамаш ҳастай. касе ки мегира рақамҳои дастӣ ахираш 389 ёки рақамҳои дастӣ дигари 2908 ҳози занг бизанен 270,000 сомонӣ мега муомила кунен бигирен ша. баъдан ҳамин навор маъқул шид ёки нашид ҳатман дар аму комментария нависен. хоб чандум лайка шумо заден ёки назаден нависен. кадумитон кай подписатсия карген ҳамеша нависен. мақсад мода важняй ки аз куҷо моро тамошо кардестай. мақсад ами гапамон бояд ҷавоб шабиёва гарани хирсанд мешем да дӯстон азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира аренда комната ё нафаре ки хонаҳотоно аренда меспорен бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен фақат дар WhatsApp нависонен навори байдна эълонтон мекунем ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен максимални подписатсия кунен зиндаву сарбаланд бошед.